Салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи Моҷидид Про. Дар видеои имрӯза мо дар бораи яке аз программаҳое гап мезанем, ки бисёр ҳам осон ва қулай аст барои монтаж кардани суратҳои худ дар телефони мобилӣ. барои скачат кардани ин программа ба Play Market даромада, дар ҷойи поиск бо ҳарфҳои англисӣ ҳамин калимаро менависем. аз программаҳои ба мо пешниҳодшуда якумашро интихоб карда дар телефони худ установид мекунем. баъди скачат кардани программа откритро пахш мекунем, ба программа медароем. дар ин ҷо программа ба мо пешниҳод мекунад, ки видеоролики аввалини худро созед. Созdat видеоролик пахш мекунем, разрешение ва аз албом суратҳои лозимаи худро интихоб мекунем. баъди интихоби суратҳо галочкаро пахш мекунем ва барои суратҳои худ ягон сарлавҳае менависем. дар навбати аввал программа бо тарзи автоматӣ мусиқӣ ва чихел пайдошавии суратҳоро худ интихоб мекунад. барои иваз кардани мусиқӣ аз настройкаи музыка истифода бурда ба тугмаи ишоратии тарафи рост медароем. дар қисмати болои «Моя музыка» пахш карда мусиқии дилхоҳи худро интихоб мекунем ва галочкаро зер мекунем. настройкаи ин программа ба мо имконият медиҳад то давомнокии видеоро кӯтоҳ ва ё дароз намоем ва ё ин ки размери видеоро барои Instagram ва ё ин ки барои YouTube интихоб кунем. тугмаи якуми дар поён буда ба мо имкон медиҳад то ин ки чӣ хел пайдо ва нестшавии расмҳоро иваз намоем. дар ин ҷо тахминан 15 вариант ба мо пешниҳод мешавад, аммо ба фикри ман аз ҳама беҳтаринаш дуюм вариант актион мебошад. барои сохранид кардани видео тугмаи дар поён аз тарафи рост бударо зер мекунем. аз менюи пешниҳодшуда сохранид без публикатсияро интихоб мекунем. давомнокии сохранидшавии видео аз тавоноии телефони шумо вобастагӣ дорад. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, хоҳишмандем лайк кунед, моро дастгирӣ кунед ва фикру ақидаҳои худро дар комментария оиди видео нависед. то видеоҳои оянда сарбаланд бошед.